Салому алейкум, бародари азиз, апа, хоҳаро. Дуромадан баробар як лайкакора бизанед. Мошинчатон ресина, шоҳҷоизатон хеле гизалай бадай. Касе ки бисёр чипта мегира, шербачако, ҷои якм гуфтумтона, ҷои якм анаи шери нарай. И шербачако додари и будай, бародари азиз ман. Ё десина свеча. И додари и будай. Шербачако, қамчи гирен, касе ки бисёр чипта мегира, ҷои якм анаи мошинчаи фасона мегира, ки полный документ дора, шербачако, полный ҳама ҷош кор мекунад. Гуфт, дар ҷои наи оина чош, шербачако, исусу мерава, кор мекуна. Қамчи кунед, оштон шава. Нами номерош дидин, қатъи номерош мегири, шерба. Касе ки бисёр чипта мегира, ҳаракат ки, ҷои якум иная, шербачако. Ҷои дуюм анаи сирхак мешава, шербачако. Ҷои дуюм анаи сирхак мешава. Насибда чизе ки боша, насиб дар насибат чизе ки боша, бо билетот любой мошина бизана, мегири, шербачако. Ҷои сеюм бояд дига мошин дига мешава. Худо медонед, на ё пул мегирен, ё ки мошин мегирен. Қамчи кунен, ҳаракат кунен, тезтар чиптара бигирен, шербачако. 40та мошин, дута хона. Нархи билет, шербачако, 8 сомон. Номерои WhatsApp +7 968 204 81 10. Дар WhatsApp бинависен. Қамчин кунен, и реально ягон фанду фиреб нест, акаҷоно. Ина шоҳҷоизаи гизалаи дигаритон, шербачако. Ина шоҳҷоизаи гизалаи дигаритон. Хай, хонара дидаген шумо, шербачако. 40та мошин общий, мошинро полный дидаген. Хуб, ина ҷои якум, касе ки бисёр чипта мегира, ина мошинчара мегира, мошинчаи тоза, хушрӯакай. Хуб, ҷои дуюм ура мегира, ҷои сеюм бояд таи дига. Қамчин кунен, ҳаракат кунен, шербачако, бебилет намонен. Касе ки билет бисёр гирифтесай, қамчин кунен, бигирен, бичаспен, шербачако. Реально рӯзи бозӣ нигоҳ кунен, шербачако, рӯзи бозӣ меои, ай дасти ма ира қабул мекунӣ пешаи финал, ира ай дасти ма қабул мекунӣ пеши мардумда. Хуш, уша ҷои дуюм қабул мекунӣ, сеюмшам ҷои сеюм қабул мекунӣ ай дасти ма. Баъд бо мондагӣ билетҳо чизе ки бизана, ай худ мешава, шербача. Инами чанд мошини мезана, ба ҳамон билетҳо худат бисёр мегирӣ, шербача. Ира мегирӣ, хуб, иша мезана, ишам мегирӣ, ишам мезана, ишам мегирӣ, хонаам бизана, хонарам мегирӣ. Инами шумо агар чанда ки билет бисёр гирифтагӣ бошед, агар чандта мошине ки бизана, ҳамаша қабул карда мегирин. Ха, ки дусета мошин зади, шербача, ва айлавш он барои одамое ки бурд накардан, ҳамода хайр мекунем. Қамчин кунен, шербача, қамчин кунен, ҳаракат кунен. Ҳамон чиптам кам мондестай, успеть кунен, тезтара бигирен. Хайра деси нахай, и вообще гизалай бада, спортивный мошинчай, хеле фасончай, хеле пеши мошина мешини, просто дига хеле бадай, хита дига хеле ис мекунӣ, барои ки хеле необычный мошина, фигураша бин, шербача, полный спортивный вариант. Гуфти гапо, кабутак чортана ҳадидесена, чортана, вообще гизалай бад, оштон шава. Баъд, бародари ҷон, ҳами ҷое ки ма хайр кардесам, ҷое ки ман мерам, хайр мекунам, шербачако, бо ма дар роҳӣ ки ягон камбағал боша, чӣ қадар нон хӯрда надошта боша, маро дар WhatsApp бо роҳӣ кунед. Ман иншоалло ки мерам, хабар мегирам. Чени тонистагим, акаҷоно, на ин ки ма уҷа гӯшбирён мебараму, линги гов мебараму, ягон буққа мебарам, ӯ хеле не, акаҷоно. Ҳами тонистум ягон кило гӯшт, ягон окрошка, хуш, қанди сафеду, шакар, макарон, хуш, чойи қоқ, собуну, ягон тарбузай, харбузай, хулоса, ягон орд, равған, картошка, пиёз, ҳамхеле чиёр, акаҷоно, мебарам барои рӯзғор, макарон, ҳамхеле чиё, акаҷоно, чанд ки тонистагим. Бисёри баъд ман ваъда намекунам, акаҷоно, ки ман 5000, 10 000, 2-3 ҳазор сомонда харид мекунам. Чен тонистагим, 500 сум мешава, 1000 сум мешава, 1500 сум, чен тонистагим, акаҷоно, рафта фақат продукта мебарам. Пул мул ягон каса, яъне шербачако, роҳӣ намекунам. Бо гуфтам, фақат ягон камбағал ки нон хӯрда надошта боша, мерам, шербачако, ягон чи мебарам. Хай, бо тонистум, шароитша мебинам, шароитш нито боша, нитои бад боша, бо ягон хай дастша метиҳем, шербачако. Ака, шарт неста ки ҳар яте ура ма съёмка кунам. Баъд ҳами ма хайр мекунам, шербачако, шарт нест ҳамаи ӯ дарунои пакетҳо ман нишон диҳем шумода. Як хел бародаро мегӯянд, ки ду чи бурди, съёмка карди, партифти, шербачако. Хай, уҷа ҳаст макарону, ягон кило гӯшт, ягон, бигем, чиёе ки чиян ва як шарт ҳамаша нишон диҳем. Ҳамин бурдум, значит, айдилим чизе ки бировардам, бурдум, акаҷоно. Рӯи одаморо не ки нишон наметем, барое ки хеле ман хайр мекунам просто, шербачако, шумо бубинен, гуфтам, видеоро мепартум, набошам, ҳамурам партофтан дар кор нест, барое ки вақте ман хайр кардам, бародари аз ман, худо худаш дидеста, ки ба чӣ дилният хайр кардасам. Ҳамин сабаб, акаҷон, вақте видеоро мепартум, тона роҳшона махкам мекунам. Хай, касе ки бо ҳамода ёрдам кардам дар буфоратона, ягон одами соз бош, бо ёрдам кардам буфоратона, дар WhatsApp мо менависем, адресшона метиҳем, номерошона метиҳем, хитон мерен, ай пеш мебинен, ҳам одаморо дидан бихоҳед накарда, бародари аз ман, барое ки ма чӣ хеле Як хел одамо, хай, шароитшон безеб шудагия, вақтша соз будагиян, ҳозир шароитшон безеб шудагия. Мумкин, оянда ҳама одамо бо рафта, шербачако, бо номдор мешаванд, пулдор мешаванд, бо сиҳат саломат мешаванд. Просто видеошон, агар ман ҳама роҳшонро нишон дар мардум, баъд оянда хуб намешавад. Ҳамин сабаб, акаҷоно, ман ҳамира бисёр фикр карда, шарт нест, ки ман касеро хайр кунем, ман рӯша нишон тем. Як фикр кардам, бисёр фикр кардам, ояндаи ҳама одамам фикр кардам, яъне чӣ гузашташа, чӣ ояндаша фикр кардам. Гуфтам, биё, ман роҳи ҳама одаморо маҳкам мекунам лучше, акаҷоно. Ҳами хуб нест, акаҷоно, роҳшонро маҳкам мекунам. Ояндашон як ягон, гуфтем, ягон бизнесмен мешаванд, ягон маълим мешаванд, ягон чи мешаванд дар пеши мардум. Яъне вақте ман рӯша нишон додам, баъд мегӯянд, ки фалонина и хелу хел и одаме и ҳар паст баланд як рӯз мешава. Ман бесум мешавам, акаҷоно, худат бесум мешӣ. Не ки, шербачако, ҳами тани ҷон сиҳат боша, акаҷоно, бесумам шуде, ки ҳаракат мекунӣ, сум аяҷо кор мекунӣ, меёвӣ. Ҳами тани ҷонот сиҳат ки набоша, акаҷоно, 100 ҷон бикан, пул ёфта наметавонӣ. Хитон медонед, акаҷоно. Барои мо касе чек хайр мекунем, дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. Иншоалло, одамое ки хайр мекунем, ай номи шумо хайр мекунем, шумо раҳмат мегӯянд дар ҳаққи шумо, дар ҳақ ҳами мардуми ғариб, мардуми Тоҷикистон дуо мекунанд. Ҳаракат мекунем. Ина, шербачаҳо, шумо дастгирӣ кардан гирен. Ман иншоалло чен тунистагим, любой ҷо рафтан мегирам. Ина шоҳҷоизаи дигари, ина шоҳҷоиза фасон. Хайна, гуфтум ку, и вообще гибридай, бисёри бад мебара. И реальный, шербачако. Ман 2 бор ё 3 бор чен кардам, дар 5 фоизи зарядаш 45 километр гашт. Ман чанд бор ҳами Қирған то Хуросон рафтам, тез ҳай намекунӣ, ами 60-70 ҳай мекунӣ, вообще ками бад мехӯра зарядаш. Представь кунед, 100%-а хутон дар 5 фоизиша дар 45 зарб бизанед, чанд километр мешава? Реальный, акаҷон, ӯ гибридай. Хайш 560 километр. И хай чену намегарда, барои ки вай ӯ 800 мегарда, хеле мегарда, агар оста кунӣ. И спортивный вариант. Ҳана касе ки бо чипта бисёр мегира, ҷои якум инаи аспчаи фасон. Хай, чӣ хела ина мошинча, чӣ хела охи хушрӯакай. Ман барои чи номероша нишон додам, бидонам, ки инами мошин, инами документош кати қабул карда мегири. Айма ишам, ина ишам, шербачак, ина ишам қабул карда мегири, бародари ҷон. Хуш, ана, яъне и бародари ман нав айосто буромадаги мошинай, нав айосто буромадаги мошин, шербачако. Ҳами я чӣ надора, я инам хеле надора, ҳамеша мечаспону метим, тамом. Нахтон дидестем, чизе ҳаст реальный, акаҷоно. Ҷои дуюм реальный, хеле ягон мошини бигӯем, шалақ палақ хеле нест. Хай, састанаша дидестен хитон, шербачако, хитон дидестен. Ма ҳами аккумулятор, мотор, гуфти гапо, гарантия метем. Хай, ки дига ягон ҷои дигаш маъқул нашид, мабодо колесош маъқул нашид, шербачако, мабодо ё ки инаи фарош маъқул нашид, ё ки инаи колесо маъқул нашид. Хай, пачка колесош ҳамаш ҳаму чиош, инаи акрошу пачка, инаи дискош, хай, чёткий пачка бугем, пашти пачка, хай, пачка ишам. Ана форатон маъқул наша, худтон алиш мекунед. Чизе ки ҳаст, реально ман шуморо нишон додам. Поли папа, тозаак мошин, хушрувак. Ҷои якум ишай, ҷои дуюм ушай, ҷои сеюм бояд дига мошин дига ё ки пул мегирем. Ина оштон шава, аста астани мошина дестен, ош ҷонтон шава. Худо нигаҳбонтон. Қамчин кунен, шербачако, қамчин кунен. И шербачако, хуш, 25 000 меғалтада монда, 25 000 сомон ба ҳамин чи барои ҷои якум. Ӯ науш ҳаста, ҷои дуюм, хай, ҷои сеюм, хай, насиби касе ки боша. Опело ки ман мемонам, фора пул мегирем, фора мошин мегирем, шербачако. Хай, ки чӣ хеле ки бо инаи шоҳҷоизарам зади, хай, бо пул ки гирифт, гирифтани шиди, бо хай маслиҳат мекунем. Ин мошинча хубай, барои касе ки мезана, бовар дорам, ира пулша мегирам, намега. Ира харидор бисёр, ҳамин любой кас уже савдо кардастиам, шербачако, любой кас савдо кардастиам. Хай, туғри, шербачако, аст ки ира мо фурӯхта наметонем. Ҳамин дар любой ҷо ман мекунам, биё, ман ира бихарам, намешава. Инешам мошинча бисёр хубай, ишам талабгорш бисёри бад хубай, барое ки бисёрай, ин гибридай, и хеле необычный мошина. Такси мезананд, хеле мошина нест, ин необычный мошина. Ай агар ягон ҷо дида бошин такси, мумкин агар дида бошин, ки ман надидам ай такси, барое ки такси кор намекунад. Агар такси кор кунӣ, и вообще, гуфти гапо, зури бадай барои такси. Не ки қиматай, аки мардум да чӣ хеле ки тоғри намегира, ҳамун пулошон да чӣ хел аст, ай такси намезанад, ай гирифта такси намезанад, барое ки бисёр мегарданд. Особенно дури шаҳрда бисёр бигарди, вообще экономный ай. Худо нигаҳбонтон, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Қамчин кинед, шурачако. Қана мошинчо, мошина диден, мошина диден. Мо дар роҳи сафед, мо тамом. Ҳами охирон видеое ки ман кардам ба ҳамин мошино, тамом. Мо Ӯзбекистон мерем, шурачако. Мардуми Ӯзбекистон моро ждать кунен. Ҳазор амал ҳама шумо қамчин кинед, шурачако. Ина дестен, оштон шава, зинда бошен. Қамчин кунед. Касе ки бисёр чипта мегира, ҷои якум, ҷои дуюм, ҷои сеюм мошина. Ина мошинона дестен, ха, мошина ки фасон. Худо нигаҳбонтон, қамчин кунед.